салому дуруд дӯстони азизи ман ва тамошобинони канали футбародарон. Моҳи ноябр пур аз рӯйдодҳои ҷолиби варзишӣ буд. Аз ҷумла Рональд Куман аз Барса рафту ба ҷояш Хави омад. Манчестер Юнайтед ҳам тренери худро хориҷ кард ва дар ҷустуҷӯи ивазкунандаи ӯ аст. Рақобатҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон қисман ба анҷом расиданд ва 13 мунтахаб ба ин мусобиқа роҳ ёфтанд. Акнун бошад, ин моҳ бо ҷоизасупориҳо хотима меёбад, ки монуфустарини он туби тиллоӣ аст. Имрӯз дар календарҳои мову шумо 23 ноябр мебошаду ин маънои онро дорад, ки ҳамагӣ пас аз 6 рӯз ин ҷоизаи бонуфус соҳиби худро пайдо мекунад. Дар барномаи имрӯза оиди ҳамаи ҷоизаҳои инфиродӣ ва як маълумоти хело аҷиб дар бораи туби тиллоӣ нақл мекунем. Агар барои тамошо омода бошед, пас лайкҳои қиматбоҳои худро гузореду дар ягон ҷо баъзур шинед. Мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи дастаҳои баргашт. Рақобатҳо дар то 5 лигао баргузор шунанду акнун навбати Лигаи Чемпионҳо мебошад. Динамо Киев дар майдони худ Баварияи шикастнопазирро қабул мекунад. Челси кӯшиш мекунад, ки қасди худро аз Ювентус ситонад. Ана Барса бошад, аввалин бозии Лигаи Чемпионии худро зер роҳбарии Хави баргузор мекунад. Оё тренери ҷавон метавонад, ки мухлисони дастаро хурсанд кунад? Тамошои ин бозиҳоро ҳамроҳ бо як X метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. Маълумотҳои зарура дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. пеш аз он ки дар бораи туби тиллоӣ гап занем, бояд хотиррасон кунем, ки бонуфустарин ҷоиза байни футболбозони то 21 сола ин Golden Boy аст, ки ҳамасола аз тарафи нашрияи италиявии Tutto Sport супорида мешавад. ҳар футболбоз метавонад дар карьераш онро ҳамагӣ як маротиба ба даст орад. дар солҳои гуногун онро Лео Месси, Вейн Руни, Иско, Пол Погба, Килиан Мбаппе ва ғайра ба даст оварданду соли гузашта Эрлинг Холланд ғолиби ин ҷоиза гардид. Барои соли 2021 бошад, ин ҷоизаи бонуфузро нимҳиматгари Барселона ва мунтахаби Испания Педри ба даст овард. дар бораи ғалабаи ӯ дирӯз расман хабар дода шуд. аҷибаш он аст, ки маросими ҷоизасупорӣ 15 декабр баргузор мешавад. аз рӯи мантиқ мешуд, агар ба Педри ғалабаашро пешакӣ хабар медоданду онро баъдан дар маросими ҷоизасупорӣ ба ҳамагон эълон менамуданд. вале Tutto Sport чун ҳамеша намехоҳад мухлисонро дурудароз интизор кунад. ин кори онҳо аз як ҷиҳат хуб аст, аммо аз тарафи дигар маросими ҷоизасупорӣ арзиши худро гум мекунад. барои мисол, ташкилотчии туби тиллои маҷаллаи France Football танҳо ба футболбозе, ки ғолиб мешавад, ин сирро фош мекунаду бо ӯ пешакӣ интервю сабт менамояд, то онро дар маросими ҷоизасупорӣ нишон диҳад. яъне то маросими ҷоизасупорӣ ба мухлисон ғолиб муайян нест. чанде пеш як қатор нашриҳо гуфта буданд, ки гӯё France Football аллакай ба Лео Месси ғалабаи ӯро хабар додааст ва ба ӯ ҳамон интервюро сабт кардааст. вале директори ин маҷалла ҳамаи он хабару овозҳоро рад кард ва чунин гуфт: давоми 10 рӯзи охир чунин маълумотҳо хело зиёданд, вале бояд бигӯям, ки онҳо дурӯғ мебошанд ва асоси воқеӣ надоранд. ин суханҳои директори France Football се маъно дошта метавонанд. якум, ин Лео Месси ғолиби туби тиллоӣ нашудааст ва шояд онро ягон футболбози дигар ба даст оварда бошад. эҳтимоли дуюм, Лео Месси дар ҳақиқат ғолиб шудааст, вале ғолиб шуданашро ба ӯ як ё ду рӯз пеш аз маросим хабар медиҳанду он ҷо интервю сабт менамоянд. эҳтимоли сеюм ин аст, ки аллакай ба Лео Месси ғалабаашро хабар доданду бо ӯ интервю сабт карданд, вале директори France Football мехоҳад бо ин суханонаш диққати ҳамагонро парешон карда то охир интригаро нигоҳ дорад. шумо дӯстони азиз, бештар ба кадоме аз ин эҳтимолиятҳо бовар доред? ҳатман дар комментария нависед. ин суханҳои директори маҷалла бетаъсир намонданд ва саволи ғолиби туби тиллоиро дубора боз карданд. ҳама акнун аз ғалабаи Месси шубҳа доранд ва ҳатто як қатор ширкатҳои букмекерии бонуфузи амрикоӣ ва фаронсавӣ Роберт Левандовскиро дар ҷои аввал гузоштанд. ба ғалабаи ӯ коэффициенти пасттарин, яъне 1/8 дода мешавад. пас аз ӯ Лео Месси ҷойгир аст бо коэффициенти 1/191. фарқияти ин ду футболбоз аз номзадони дигар хело калон аст. дар ҷои сеюм Муҳаммад Салоҳ мебошад, ки ба ғолиби туби тиллоӣ шудани ӯ коэффициенти 26 пешниҳод мешавад. аз ин бармеояд, ки натиҷаи туби тиллоӣ ҳоло муаммо боқӣ мемонанд ва ғолиб 100% аниқ нест, вале маълум аст, ки он ё Левандовски ё Лео Месси аст. ба ҳар ҳол то маросим рӯзҳои ба шумор мондааст ва он ҷо ҳамаш маълум хоҳад шуд. ҳамчунин дирӯз FIFA номзадонро барои ҷоизаи The Best пешниҳод намуд, ки ба он 11 футболбоз шомил шуданд. расми онҳоро шумо айни ҳол дар экран мебинед. ки ҷоизаи The Bestро ба даст меорад? шахсан ба фикри ман аз ғолиби туби тиллоӣ вобаста хоҳад буд. касе туби тиллоиро ба даст орад, ҳамон нафар The Bestро ҳам соҳиб мешавад. инро мо аз таҷрибаи солҳои гузашта медонем. худ тасаввур кунед, ки агар туби тиллоиро як нафар ба даст овараду The Bestро нафари дигар,
ин каме аҷиб хоҳад буд. боз як факти ҷолиб ин аст ки интихобкунандагони ин ҷоизаҳо ҳамон як нафарон мебошанд, яъне капитанҳои дастаҳо, журналистон, тренерон ва ғайра. ба ҳамин тамом дӯстон, дар комментария нависед ки Месси бештар арзандаи туби тиллоӣ аст ё ин ки Левандовски. шавқовар хоҳад буд фикрҳои шуморо фаҳмидан. бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. хайр, то барномаҳои дигар.